Салому алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайка зентон, подписатсия фаромӯш накунедтон. Бародаро, аз шумо ҳечи набаро якта дастгири шумон, мана ҳамин якта лайк. Ин лайк ба ман ягон пул мул намегирам, бародаро. Ин барои видеои паҳншавиш. Подписатсия кунтон, хабарои ҳар рӯз бохабар мешитон аз исфари худамо. Бародаро, ҳамин акоманда якта боғи фурӯшишон будааст, боғи абрикос. мана харидори аниқ боштон телефон кунтон. нарху навош ҳамин соҳибашки бародаро, маълумоти пурра ҳамин номеранда. Адрес назди Зумрадба, маҳалли Чорводорон. Маҳалли Чорводорон ба наздик. дарахтҳо карагӣ ҳосилош нағз. бо харидоро албатта телефон кунтон. мана дарахтҳои бентон ҳосилашам нағз, баргошам мисол обталаб не, заминҳо капка буд хушрӯ. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур, миннатдор. Якбор дига мегӯям лайку подписатсия фаромӯш накунедтон. ҳамин номерро якбор дига мегӯям занг занедтон. маълумоти пурраи ҳамеша шуморо мефаҳмонанд. чизе гапу кор гуҷонда, чокарандакор. нархаш албатта ҳамин соҳибашро телефон кунтон. нархаш ки қисчон суҳбат кунтон. миннатдор. худо нигаҳбонатон бошад.